дар баробари ин фаъолияти минтақаҳои озоди иқтисодӣ вобаста ба ҷалби сармоя ва ташкили инфраструктура бояд тақвият дода шавад. ҳукумати кишвар бояд мушкилоти ҷойдоштаи минтақаҳои озоди иқтисодиро ҳаматарафа омӯхта барои тақвият бахшидан ба фаъолияти онҳо ва ташкили дигар минтақаҳои озоди иқтисодӣ дар ҳудуди мамлакат тадбирҳои иловагиро амалӣ намояд. тоҷикистон ин ҷое мебошад ки дили Осиёи Марказӣ мезанад. дар ин ҷо хаттҳои роҳи Бузурги Абрешим якдигарро бурида мегузаранд. тоҷикистон роҳи рушди индустриалию инноватсиониро пеш гирифтааст. иқтидори бузурги гидроэнергетикӣ, захираҳои бойи минералӣ дорад. дар кишвар беш аз 400 кони канданиҳои фоиданок муайян карда шудааст. 24% ҳудуди тоҷикистон дорои конҳои пуриқтидори нафту газ мебошанд. то имрӯз захираҳои муайян карда шудаи нафту газ 1% захираҳои умумиро ташкил дода ба 1033 миллион тонн сӯзишвории шартӣ баҳо дода мешавад. таъсиси минтақаҳои озоди иқтисодӣ нуқтаҳои минтақавии рушд бо шароитҳои алоҳида барои саҳмгузорӣ ба барномаи рушди сармоягузории Тоҷикистон дохил мешавад. дар ҳудуди Тоҷикистон алҳол 5 минтақаи озоди иқтисодӣ амал мекунад. бо қарори ҳукумати Тоҷикистон аз 1 марти соли 2019 таҳти рақами 97 дар кишвар панҷумин минтақаи озоди иқтисодӣ дар шаҳри Кулоби вилояти Хатлон таъсис дода шуд. инфраструктураи вилояти Хатлон ин шабакаи рушдёфтаи роҳҳои автомобилӣ, роҳи оҳан ва ҳавоӣ, тиҷорати меҳмонхонадорӣ ва тарабхонадорӣ мебошад. буриши роҳҳои савдои байни Афғонистон, Хитой, Узбекистон ва Қирғизистон ҷойгир шудааст. соҳаҳои саноати сабук, хӯрокворӣ, кимиё, электротехника ва коркарди металл рушд ёфтааст. дарёҳои асосӣ Панҷ ва Вахш ва чандин обанборҳо дорои захираҳои бойи гидроэнергетикӣ мебошанд. шароитҳои иқлимӣ табиии вилоят бошад, бо сабаби он ки дар ин ҷо рӯзҳои офтобӣ, об ва ҳамчунин водиҳои ҳосилхез зиёданд, барои то 3 маротиба парвариш намудани меваву сабзавот мусоидат менамояд. дар вилояти Хатлон 3 минтақаи озоди иқтисодӣ мавҷуд аст. минтақаи озоди иқтисодии Данғара яке аз минтақаҳои озоди иқтисодии рушдёфтаи Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. ҳудуд 541,3 гектар. арзиши қитъаи замин $1 барои 1 метри квадратӣ дар як сол мебошад. корхонаҳои пешсафи бомуваффақе ки фаъолияти худро дар ҳудуди минтақаи озоди иқтисодии Данғара пеш мебаранд, ширкатҳое мебошанд ки истихроҷ ва коркарди нафт ба шумор меравад. иқтидори лоиҳавии корхона 1,2 миллион тонн дар як солро ташкил медиҳад. боз як корхонаи бузургтарин ин корхонаи конструксияҳои фулузин бо иқтидори 1 миллион тонн металл дар як сол мебошад. минтақаи озоди иқтисодии Панҷ ҳудуд 401,6 гектар. сектори яги минтақаи озоди иқтисодӣ бо ҳудуди 186 гектар аз ҳамлу нақл, савдо, содирот, воридот, молия ва инноватсия иборат аст. сектори дуюм бо ҳудуди 215,6 гектар ба соҳаи саноат дохил мешавад. минтақаи озоди иқтисодии Панҷ дорои захираҳои бойи ашёи хом ба монанди реги кварсӣ, нахи пахта, ҳамчунин маҳсулоти кишоварзӣ мебошад. инфраструктура хуб ба роҳ монда шудааст. мавҷуд будани назорати гумрукӣ, таъмини об, таъмини барқ. минтақаи озоди иқтисодии Кулоб бошад 309 гектар замини воқеъ дар назди фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Кулобро дар бар мегирад. минтақаи озоди иқтисодии Кулоб ин шабакаи рушдёфтаи роҳҳои автомобилӣ, роҳи оҳан ва ҳавоӣ, тиҷорати меҳмонхонадорӣ ва тарабхонадорӣ мебошад. вилояти Суғд ба шарофати ҷойгиршавии ҷуғрофии худ вилояти Суғд дарвозаи тиҷоратии шимолии Тоҷикистон маҳсуб меёбад ва бо водии Фарғона пайваст аст. минтақаи озоди иқтисодии Суғд дорои типи саноативу инноватсионӣ буда соли 2008 таъсис дода шудааст. ҳудуд дар қисми ҷанубу ғарбии саноатии шаҳри Хуҷанд ҷойгир шудааст. майдони умумии минтақаи озоди иқтисодӣ 320 гектар мебошад. дар ин қисми ҳудуди шаҳр имконияти дар оянда васеъ намудани ҳудуди минтақаи озоди иқтисодӣ то 2000 гектар аз ҳисоби майдонҳои заминҳои озод вуҷуд дорад. субъектҳои мавҷуда ба истеҳсоли кабелҳои барқӣ, қубурҳои полимерӣ, профилҳои алюминӣ, ПВХ, масъулии сохтмонӣ, маҳсулоти ранг, зарфҳои пластикӣ, насбкунӣ, корхонаҳои истеҳсоли мебел ба кор андохта мешаванд. коркарди такрории металлҳо машғул мешаванд.
вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар Ҷумҳурии Тоҷикистон дар қисми шарқии кишвар ҷойгир аст. Сарзамини мазкур аз марғзорҳои аз ҷиҳати зебоии нотакрор, иқлими шифобахш, сарчашмаҳои шифобахши дорои минералҳои фоидабахш бой аст. вилоят дар шимол бо Ҷумҳурии Қирғизистон, дар шарқ бо Ҷумҳурии Халқии Хитой ва дар қисми ҷанубу ғарб бо Ҷумҳурии Исломии Афғонистон ҳамсарҳад аст. минтақаи озоди иқтисодии Ишкошим аз соли 2009 вуҷуд дорад. ҳудуди он 200 гектарро ташкил медиҳад. ҳамаи минтақаҳо аз рӯи барномаи махсуси андозбандӣ, шартҳои махсуси андозбандӣ кор мекунанд. андоз аз фоида, андоз аз истифодабарандагони роҳҳои нақлиёт, андоз аз арзиши иловашуда, андоз аз фурӯши пахта ва алюминии якумин, андоз барои захираҳои табиӣ, аксисҳо, андоз аз воситаҳои нақлиёт, андоз аз амволи ғайриманқул, боҷҳои гумрукӣ барои баровардани маҳсулотҳои дар минтақаи озоди иқтисодӣ истеҳсол кардашуда ба содирот ба 0% баробар аст. аз 10 намуди андозҳое ки дар кодекси андози Ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинӣ карда шудааст, танҳо 2 намудашро пардохт менамоянд. андози иҷтимоӣ 25% аз фонди музди меҳнат ва андоз аз даромад аз 8 то 13%. барои соҳиб шудан ба мақоми субъекти минтақаи озоди иқтисодӣ зарур аст: 1. пешниҳоди ҳуҷҷатҳои дахлдор ба маъмурияти минтақаи озоди иқтисодӣ. 2. ҳимоя намудани лоиҳаи сармоягузорӣ. 3. бастани шартнома бо маъмурияти минтақаи озоди иқтисодӣ. 4. гирифтани шаҳодатнома дар бораи мақоми субъект. арзиши шаҳодатнома ба ҳама гуна намудҳои фаъолият новобаста аз ҳаҷми истеҳсолоти онҳо ва гардиши моли онҳо $5000 Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро ташкил медиҳад. тоҷикистон ин маконе мебошад ки дар он вазъи устувори иҷтимоиву сиёсӣ ва захираҳои бои заминӣ барои беҳтар шудани сифатнокии рушди тиҷорат мусоидат менамояд, чунки дар ин ҷо ҳамаи шароитҳо барои гулшукуфӣ фароҳам оварда шудааст. ба минтақаҳои озоди иқтисодии Тоҷикистон маблағгузорӣ намоед. минтақаҳои озоди иқтисодии Ҷумҳурии Тоҷикистон минтақаҳои маблағгузории устувор.